ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. духтарам экскурсия рафтагия қати ҳамсинфошу маълимаш яд родител ҳавай бояд остановкада бирем ждат кунем ки биёян бигирем шо остановка. инҷа сулаймонаи садиқ гирифтам, ҳамонта остановка мерем. Ниҷарбе пишака бида донаш пишак дадривай глакой хушру намроси пятёрочкада родитело ҷамъ мешаванд. автобус бояд биёя, кӯдакҳоро инҷа мегирем. баргура бир чихерехте зади шо садик дӯстони азиз, ман инҷа пирашки мекунам. ирӯз рӯзи вхаднои кӯдакон дар хонаҳай, шавҳарам дар хонаҳай. пирашкиро чӣ қилӣ медонед, гармак кати бихӯред, чихе ба маза, вақте хунук шед мазаш мепарад. ба ҳамин хотир гуфтам ки дар ҳамин рӯзи вхадноиша камтар пирашки кунам, гармак бихӯранд. ман камтар от дар корай, камакак таида руғанай, як татхон дрӯж, намак. баъд овуша айчи мегирем. овуш ови картишка медӯшонӣ барои пюредани пирашки. ови ҳавая мегирӣ, камтар ҷӯшиш мера, таспиш мефуроя, ширгар мешава. ай ови ҳавай мешӯремаш пирашкира. گفت یا خوابند یا مستند یا دیوانه گفت یا خوابند یا مستند یا دیوانه گفتمش احوال جانم را پس از مردن بی дар инҷа то хамирам расидама дута пиёзи калон гирифтам, сирф мекунам барои дари пюре. барои даруни пюрера ба маска як қусок маскаш дохтам, барои ки ба маза биёяд. ба руғани обични ҳамеша семечка қативу ома маска қати вайш мекунам ки ба мазатар биёяд. камтара пучалаш мекунем пиёза, это сирхи бачка мекунем ки зард шавад. пучалаш мекунем, тамом. нема картишкома ҷӯшондам то хамирам расидана пюре дари пирашкира тиёр мекунам. инҷа ман салат барои пирашкира қатъи салат хӯрданда камтар тиёр мекунам. помидора дар блендер, помидора, чеснока, зелень.
пирожки мо тайёр шид. Гарма какам. Ин чихеле ки диде помидор чи зелени чеснока якҷоя кардам. Ҳозир кӯдакора шавҳарам пайруд мекунам ва гармиш мехӯрам. ба мо ба иштиёи таом кадоме дар сари хӯрок боша ба шуморам ба иштиёи таом. бисёр хушр омада. Кӯдако аллакай ядита хӯрдан, худмонам чашидем. Хушр омада. дар ҳама ҷа ба шумо хайрхуш мекунам дӯстони азиз. хайр то видеои оянда. худо нигаҳбонтон бошад.